Дуруд ватан ва дуруд ҳамватан. Умедворам ҳама каса хуб, сеҳат, саломат, сарбаланд ва хонобод ҳам бошед. Рӯзам манзара, таки гуфти ҳамон гапо, стили кӯҳна, ҳамон дохили мошин, гӯем ки суҳбат рӯзам аз дохили мошин. Дигар каму беш ҳам боша, фикр назара ҳамроҳи шумо гап мезанем ва шумо фикр назари худа бигем ки зери коммент менависед. Имрӯза каме суҳбат фикр назари ман дар бораи қаҳрамонҳо, яъне қаҳрамон. Дар ҳамин маврид каме фикр назари худ ма гуфтанӣ ҳастам. Хеле ки мегӯянд демократия аст, озод аст, ҳар як инсон фикру назар, ақидаи худа метавонад ки баён кунад. Дар бораи демократия як мавзӯи дига дорам. Демократия рост ҳаст ё дурӯғ? Ман дар ин бора мегӯям, ин ҳамаш бигем ки ин мавзӯъ аст. Демократия як дурӯғ аст, як калимаи дурӯғ ҳаст, як калимаи просто чӣ хеле ки шав ман дар бораи милли милли суҳбат кардам ку, дар бораи милли ду кас ҷанг кунам, миллата баҳона мекунам, оши оштиам бихӯранд байни худаш, оши миллӣ мегӯянд, ошти миллӣ, оши оштии миллӣ, гӯё ки миллат кадоме қати қаҳрӣ карда буд бо оштӣ шид. Хулас ҳама вақт номи миллат баҳона. Инҷа демократиям ҳамин аст. Дар ин бора алоҳида ман як суҳбат дорам. Каме ман ин демократияшо омӯхта омӯхта омада ва бигӯем ки гуфтаниҳои хидмат дар бораи демократия ҳам дорам. Ин ягон рӯзи алоҳида мешавад. Имрӯза суҳбати мо каме ҳам бошад дар бораи қаҳрамонҳо. Саҳар мехезам, интернет пур аз қаҳрамонии Сангак Сафаров ҳаст. Ман нигоҳ кунам, ҳама дар бораи Сангак Сафаров қаҳрамон, герой, ту зур, ту зади, ту гирифтӣ, ту намебудӣ, обод намешидӣ, ҷанг ту обод кардира, ту шери нари, тай кулоби, ту хатлони. Хулас ҳамин аксҳои Худораҳмати Сангак Сафара монда интернета пур кардиям. Аслан ман ҳамун як хитоб ба ҳамун одамои қаҳрамонпарасто дорам. Ки бояд як инсон аввал қаҳрамон гуфтан, рӯрӯи даст гардондан, аввалан ки бояд дар бораи ӯ бояд як маълумот бошад. Яъне ки намешавад ки бе маълумот, бе ҳичи, чӣ хеле ки ҳамин консерт зебаш бигем тӯй аст. Вақте ки як инсон тӯй мекунад, маърака мекунад, як духтар шу мекунад, як бача зан мегирад, зебаш консерт аст. Зеби ӯ худоӣ нест, гиря кардан, мотам гирифтан нест, рақсу бозӣ аст. Ҳамчуноне ки мисол як одама аввал қаҳрамон мегӯй, бояд ӯ як зеб дошта бошад, як чиз дошта бошад, дар бораи ӯ як маълумот дошта бошад. Фарз кардем Сангак Сафаров қаҳрамон, яъне қаҳрамони ҳамун тарафи гурӯҳи худаш як инсон буд ва ӯ тарафшам барои худаш қаҳрамон дорад, гурӯҳи худаш. Ва аз ҳар ди тарафам тоҷикистонӣ мурдагӣ аст, аз дасти ҳардаш тоҷикистонӣ мурдагӣ аст. Имрӯз ҳардашам боз қаҳрамони мардуми Тоҷикистон ҳастанд. Ино ҷанг ба ягон миллати дигар накарданд ки ӯра қаҳрамон. Мо ина қаҳрамон фарзанди тоҷике ки имрӯз тоҷикистоние ки дар сарҳади қирғиз мурд, мисол дар сарҳади қирғиз мурд барои ҳимояи ватан, шахсан ӯ қаҳрамон аст барои ман. Барои чӣ? Барое ки ӯ барои ҳимояи ватан мурд. А и барои талоши вазифа мурдан, барои нафс мурдан, ино якдигариша киштан. Ман инора ягон чиза қаҳрамон гуфта наметавонам. Баръакс ино зарардиҳандаи миллат буданд, яъне Тоҷикистон буданд. Эмомалишам, дигаршам то имрӯза. Ё ягонташ фаришта нестанд барои мара, қаҳрамонам нестанд. Ман шахсан тарафдор ҳастам, ки ҳарди тараф аз статья бироран, Эмомалӣ саркардагӣ коми ёра полный роз хиёнат ба миллат кардагӣ ҳастанд. Барои мара шахсан ҳарди тарафаш хоин ба миллат аст, яъне қаҳрамонӣ надоранд ино. Но ба ҳар ҳол агар бигирем, қаҳрамони гурӯҳ ҳам боша, агар ҳамун тарафдори ҳамун гурӯҳ, ки имрӯз ӯра қаҳрамон бидонанд, бояд каме маълумот дар бораи ӯ бигиранд, охи пеш аз ҳамун калимаи қаҳрамона бигем истифода бурдан. Ҳам хел аст. Фарзанди қаҳрамонтон дар куҷо ҳаст? Дар чанд солагиш фарзанди қаҳрамони шуморо бурдан, зиндон кардан ва ба кадом ҷиноят зиндон кардан? Ина благодаря ба гуфти шумо мегирем, благодаря Сангак Сафаров Тоҷикистон бигем ки яъне мустақилии худа ё ки бигем ки раҳо аз нобуд шидан ёфт, ки метавонист ки ба фурӯи хориҷиҳо биравад. Ба гуфти шумо Сангак Сафаров аз гулӯҳи хориҷиҳо Тоҷикистона кашид гирифт. Ба гуфти шумо, ин гуфти ман нест. Аммо ҳамун инсона фарзандаш хотири ҳамиқа хизмате, ки ӯ ба Тоҷикистон карда буд, ки аз гулӯҳи аждаҳор Тоҷикистона кашида гирифт, чаро пажизн зиндон шид? Домоди ӯ, ки аз гулӯҳи Тоҷикистон, аз гулӯҳи аждаҳорони хориҷӣ кашида гирифта Тоҷикистон сохтагӣ инсона, домодаш, фарзандаш, чаро то имрӯза занаш як тин аз ҳукумат, ҳамчун як фарзанди, ҳамчун як зани қаҳрамоне, ки ин ватана ба гуфтаи шумо аз гулӯҳи аждаҳорони хориҷӣ кашида гирифт, ки то ки аждаҳорони хориҷӣ фурӯ набарад Тоҷикистона, чаро Сангак Сафар ва занаш то имрӯза як тин пул намегира аз ягон ҷо ва кӯмак намегира ва ягон бигем, чаро фарзанди ӯ дохили зиндон пажизн рафт, яъне ки абадалабад дар 16 солагиш тирма карданд. 18 сола набуд ӯ бача, дар 16 солагиш гирифтан пажизн тирмаш карданд. Кани шумо қаҳрамонпарасто ягон маълумот доред дар бораи фарзанди ӯ? Чаро зиндон шид? Ба чӣ зиндон шид? Чӣ кор кард зиндон шид? Оё он о корое карда буд, ки Рустами Эмомалӣ ӯ кора накарда бошад? Шояд Рустами Эмомалӣ аз ӯ дида бештар хиёнату ҷиноят кард дар ватани Тоҷикистон. Пеш аз сурати як инсона мондан, дар васфи ӯ шеру суруду аҳсану бигем қаҳрамон хондан, як бор аз оилаш аввал маълумот бигирем, киҷо даст оилаи ӯ, бачаш киҷо ҳаст, домодаш киҷо ҳаст, духтараш кадом аҳвол аст, занаш кадом аҳвол аст, фарзандош чӣ аҳвол дора. Як бор маълумот гирифтем? Не. Вақте ки агар ин маълумота гирифтен, як бор ба ин қаҳрамонои дигарӣ савол додем, ки эй қаҳрамоно, чаро ин қаҳрамон майли мурд? Майли мо киштанша ҳисоб намегирем. Мисол намегем, ки худтон киштенашира, мо намегем, ки майли конфликти худтон буд, якдигаритона паронден, киштен, убрат карден, то ки кусок калонтар ба худтон биёя бираса бимона, ё ки якдигари да памех доден, киштен. Ира намегем, и тарафша намегем. Леки аммо и қаҳрамони дигариро бигем, ки эй инсонҳо, ин худораҳматӣ қаҳрамони моро фарзандаш чаро пажизн зиндон шид? Чаро шумо кӯдаки 16 соларо бурден зиндон карден ба баҳонаи наркотик убийства? Далел дорен то ҳамин рӯза, ки ҳамун кӯдак дар ягон убийства даст дошт, дар ягон наркотик даст дошт? Дорен далел? Хоб, ӯ замоне буд ҳама мекард ин кора, наркотика ҳама мекард, Эмомалиам мекард, гирди ванаи Эмомалиам мекард, любой инсон, любой командир, любой инсон то имрӯза атрофи Эмомалӣ ба наркотик заниматься карда, пули миллионҳоро кор мекунанд, барое ки это хорошие деньги, пули калон аст. Домодои Эмомалӣ, фарзандои Эмомалӣ, хусусан Сомонаш, хусусан Рустамаш, яъне ки айнан ба нами наркобизнес, бигем ки, саркор доранд. Леки ин боис намешавад, ки фарзанди як қаҳрамони шуморо пожизненно суд кунад. Агар ки шумо ӯро қаҳрамон медонед, пас аз фарзанди ӯ хабардор шед. Чемуе ки ӯро дар интернет партофта: қаҳрамон, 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 қаҳрамон. Якта даи тараф қаҳрамон битрошен, якта даи тараф қаҳрамон битрошен, якта даи тараф қаҳрамон битрошен, якта даи тараф қаҳрамони миллӣ. Бо ҳаминҷа миллат гунаҳгор. Қаҳрамони миллӣ, миллат ай даст ё мурдааст. Бо қаҳрамони миллӣ, қаҳрамони миллӣ. Ҳамин миллата дар бренд истифода мебарем, ки гӯё ки ба миллат аст, дахолат ба миллат дора. Ягон чиз ба ман ягон дахолат надорам. Ман ҳамчун миллат мегӯм ва ман мешинохтагӣ тамоми инсонҳо ягон туш дахолат надорам. Уно ҳам ҷузъи ҳамин миллат ҳастанд. Ва агар рози социальный опрос ҳам бигзаронем дар Тоҷикистон, ягонта и гурӯҳ, и гурӯҳ ба миллат рабт надошт. Яъне ки чихел ира Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ кард? Барои чӣ? Чӣ хел тасдиқ кард? Ҷавонои Бадахшон дар ҳолати як группировка ҷидо шидан, ташкил кардан, раҳора бастан ва ғайра корҳо кардан. Ба гуфти Эмомалӣ, ҳоли ман ида факт, далел надорам, Эмомалӣ гуфт, ки ино як гурӯҳи ҷиноӣ ҳастанд, ино ташкил шидагӣ ҳастанд, ино рабт ба миллат надоранд, ино рабт надоранд ба миллат, ино аз ҳамун миллат ҷудо шуда, ташкил шуда як гурӯҳ ҳастанд. Мо ба ин миллата гунаҳгор карда наметонем. Хоб, пас ин чиз далел, факт, доказать аст, ки мо ба гурӯҳҳои ҷиноӣ ё ки ин дигар мо миллата рабт дода наметонем. Худи Эмомалира ҳамин группировкаш, ки дар болои сари мардум ба ном ҳукумат карда, хеча қонун гуфта гашта истодааст, мо ирам рабт ба мардум дода наметонем, барое ки мардум конститутсия дора. Ҳар як инсоне, ки дар доираи конститутсия ҳаст, бигем ки метавонад, ки конститутсия болои ӯ зур боша, конститутсия дар болои ӯ боша, ӯ ҷавоб бита дар пеши қонуни миллат ва ӯра миллат метавонад, ки бигем ки бига, ки ин аз мо ҳаст ва бигем, ки ин миллат аст. Ва дар ҳолате ки ино якташ группировка мешава, конститутсияро подчиняться намекуна, дигареш ба ном президент мешава, группировка, иам конститутсияро подчиняться намекунанд, яъне метавонад, ки иваз куна, таҷовуз куна конститутсия ин миллата. Пас ино дар ин миллат рабт надоранд. Хиди Эмомалиам дар ин миллат рабт надорад. Ман ҳам хеле ҳисоб мекунам, ин сухан сухани Эмомалӣ Раҳмон аст, аз ман нест. Барои ҳамон, дӯстои азиз, ана дар бораи ҳамун группировкаҳои ҳамун солу замон, ҳама ино ба наркотик даст доштанд. Кадомеш ки қумандон ва бигем ки қумандон буд, кадомеш ки имрӯз мода ганда гармай, дӯстои азиз, кондитсионер спасать накардестай. Бовар мекунед, кондитсионер спасать накардестай. Баланди бад кунам кондитсионера, фашас мекуна, спасать накардестай. Ганда гарми сахт шидааст. Ва бигем ки пас аз ин маълум мешава, бигем, ино ду группировка буданд ва дигар группировкаҳо буданд. Ҳама ино наркотик қатӣ заниматься мекарданд ҳамааш. Ва то имрӯза кадомеш ки қудрат дора, дар дасташ тавоноӣ дора, ҳамин корро заниматься кардан, аз он ҷумла домод ва фарзандои Эмомалӣ ва мафияҳои фарзандои Эмомалӣ то имрӯз ба наркотик сар кор доранд. Инра мо гуфта наметавонем, ки боис шавад, ки бачаи Сангак Сафарова пожизненно суд кунад. Ва ҳамун мардуме ки мардуми Кулоб, ки эътироф дорен, эҳтиром дорен, бигем, ҳамчун қаҳрамон, ҳамчун қаҳрамон, марҳамат кунем, пас савол битем ба Эмомалӣ Раҳмон ва ба ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, ки фарзанди Сангак Сафар чаро пожизненно гирифт, чаро дар 16-солагӣ зиндон шид? Рустам Эмомалӣ дар 16-солагӣ аввалин бор одам парондагӣ аст. Хоб, ирам факт, далелошам ҳаст. Чаро Рустами Эмомалӣ барои парондани инсон пас бари бачаи Сангак Сафаровда рафта зиндон нашишт? Дар 16 солагиш. Чаро дар 16 солагиш бачаи Сангак Сафаров, бигем ки дар 15-16 солагиш чаро ӯра гирифтан бурдан пажизн зиндон кардан? Медонем барои чӣ? Барои ки вақти бачаи Сангак Сафара зиндон кардан, ба ном генералое ки Хатлон, бигем ки бачаҳои Хатлон, бачаҳои боло будан ку, бигем Ёқуб Салим, бигем Лангарифо ва бигем ки Ғафор Сидой, ҳама ино чӣ кор карданд? Хомӯш буданд, набаромадан, гап назадан, нагуфтанд ки бача иҷа биё, и как никак блядь инсон як хизмат нишон додагӣ аз дари ватан. Благодаря ҳамун инсон мо имрӯз инаи ҷора гирифтем, инаи давлат даку мо хазайн шидем, сари инаи миллат да мо хазайн шидем. Агар фарзанд инами агар рида геша хурда боша ку, ира ҳеҷ кас зиндон кардан да ҳақ надора. Хотири инами оташ мо метонем ки ира бари худ монда бигирем, справить кунем ира. Яъне ки гудак аст, хато кардааст, ҷавон аст, бояд мо ира справить кунем, ин чиз такрор нашава гуфта бояд. Уна вақт Ёқуб Салим, Ғафур Сидой ва ғайраҳо чикор мекарданд? Кӯдаки 16 сола, тем более несовершеннолетний ра зиндон карданда, худошон бо ёрдам доданд ки тез зиндон кунанд. Ҳаяташ кам шуд, кам шуд. Нахостанд ки авторитет шава бача болои сари иёда, бигем, ё да байни ё гап зана ки бига гӯш кунед, инҷа падари ма инҷа хизмати бузург гузоштагӣ аст, мо чӣ путат кардист? Хоб, ята ята бурданшон, иш хомӯш, иш хомӯш, дигариш хомӯш, дигариш хомӯш. Ин чиз дар табиати миллати мо ҳаст, табиати миллати мо ҳаст. Ман хомӯш намебудам. Ҳами мардак бори бубироян, ай бачаҳои гурӯҳи 24 гап зананд. Ҳами чанд инсонҳое ки ҳами камбудӣ мешид, раҳош мекарданд ку, ман выступать мекардам ай қафош, мегуфтам: ин кора накунед, эҳтиёт кунед дар ин кор. Ва баъзан вақтҳо хомӯшам меистодам, воқеан хомӯш меистодам, мегуфтам: хехчо медонад чӣ кор мекунад. Ҳам хел аст, яъне баъзе инсонҳо хирсанд мешаванд. Шояд ман баъзешда хирсанд шидам ки ҳам як одами нито буд, рафт, ҳарчи. Фаҳмидед, ин хатотарин чиз буд. Барои ҳамо ин ибрат аст, дарс аст барои мову ту, ки бояд мо барои ҳар як тоҷикистонӣ, на танҳо бигем фарзанди Сангак Сафаров, на танҳо домоди Сангак Сафаров, барои ҳар як тоҷикистоние ки зиндон мешава, бояд мо ӯра ку факт далелша ку требовать кунем ки за что и одам тюрьма шид, барое ки и ҳамватани мо ҳаст. Фаҳмидӣ, кадом фикри ғараз буд, кадом фикри шахсӣ буд, чӣ чиз буд ки дар иҷа бигем ки бародараш мо гирифтем, зиндон кардем? Чӣ ба ира зиндон кардем, сабаб чӣ буд? Ана ин чиза бояд мову шумо чӣ кор кунем? Требовать кунем. Мову шумо бояд сар баландона, сар баландона бояд ин чиза мову шумо требовать кунем, ки аз бигем инсоне ки ира зарар мерасонад, фарқ надорад ӯ ки ҳаст, чӣ ҳаст, чӣ нест, боша я алкаш боша, просто баран амо алкаша тӯҳмат кунанд, зиндон кунанд. Агар ма хомӯш бошем, имрӯз алкаша кардан, фардо домулора мекунанд. Ҳамин чиз дар Тоҷикистони мо шид. Ай, на иша бурдан, гуфтан инаи фалон гуноҳ дошт, зиндон кардан, иша бурдан, фалон гуноҳ дошт, зиндон кардан. Мо ту чӣ кор кардем? Мо ту хаб кардем, қарсак задем, гуфтем: ништяк кай, короче, хай намику нами ништяк кай, тамом. Иша бурдан, иншолло ки тинчид, мо хирсан шидем, ҳамаш 100%. Ана иша бурдан, тинчид, инамо 100%, иншолло ку зиндагӣ соз мешавад, зиндагӣ даку гап нест мешавад. Баъд остост омадан, ҳам қарсакзанорам гирифтан, бурдан, гирифтан ята ята, ва то имрӯза ҳеҷ кас, ҳеҷ кас спрос надорад, ҳеҷ кас, ҳеҷ кас намепурсад ки ҷа биё, бародар, за что гуфти ҳамун гапои, нами одам зиндон шид. Биен иҷа факт биёрем барои мора. Ҷа биё. Чӣ ба? Чӣ ба ҳамин ҷиноята Рустам кард, Рустам зиндон нашид? То агар мо миллат дар пушти якдигар набестем, дар пушти якдигар набестем, баъд аз мурдани ӯ суратира мегири, қаҳрамон мегӯй, мегарди, дигар дигар намедонам, и беҳтарин инсон буд мегӯй. Не ки фардо ки оилаи ӯ да проблема ҳасту ҳамун қаҳрамони тира оилаш проблема да ҳаст, т мушкилии ӯро ҳал карда наметонӣ, ӯро гирифта қаҳрамон гуфта суратша бардоштанат ку, ӯ нол тин аст, нол тин. Баръакс, обрӯи тура мерезона. Ӯ чиз ки мефаҳмидаги одам мега: бибин, оилаш кадом азоб аст, фарзанди ӯро пашизн зиндон кардан, имрӯзи сурати отайро бардошта қаҳрамон гуфтеста. Хая ки мо бигем, майли, ӯро авлодош гузашта рафта боша, мо бигем, ой, қаҳрамон аст, ха ҳеч ка надорад. Не ки қаҳрамони шуморо гурдакош, фарзандош зинда дар дохили зиндонанд, солҳои сол мешавад. Занаш дар интернет чандин борҳо гиря карда, бигем ки биромад, ки ҳамон фарзанди ҳамонро бубахшанд. Ҳамун қаҳрамоне ки ба гуфти шумо ҳамун Тоҷикистона аз гулӯҳи аждаҳори хориҷиҳо кашида гирифт, ки то ки аждаҳори хориҷиҳо фурӯ набаранд. Хоб, эна оқибаташ чӣ шид? Оқибаташ фарзандаш пажизм дар дохили наму зиндони Тоҷикистон бо домодаш пажизм дохили зиндони Тоҷикистон вақте ча киштан. Имрӯз сурати ӯра бардошта қаҳрамон мегӯянд, як кулоби спрос намекунанд, чӣ гап аст? Барои чи имрӯз аз пушти дигар генералҳо, дигар қаҳрамони Кулоб нашид, дигар кас нахест, халқ поддерживать накард? Барое ки поддержка карданаку ба мардум ёд надоданд. Иша маҳкам кардан, иш гуфтан, иштиякай омад, коньяка зад, водкара зад, арақа зад, кайф сафо кард, кондитсионер, массаж, салон, пока ма генералам, то навбатш омадана, мисли ҳамун гӯсфанде ки қурбонӣ аст, то навбатш омадана пока дар уҷа чаридан гирифт, алафш додан. Гуфтанд ки кунҷораро задаам, меги, пока думба кунӣ, баъд мекишемат, қурбонит мекунем. Ӯ кунҷораро диду гӯсфанд дигар вообще парвои дигар ҷо накард, ки бес ки айма пеш як гӯсфанда дар иҷа киштанд, мая ба бугум ку, чи ба киштан ҳам гӯсфанда нагуфтани чиза мефаҳме намира. Агар ки ӯ ай пушти ё мехестанд, бачаи сангака мебировардан ё ки дигар генерала мебировардан, ё ки дигар командире ки бурдан зиндон кардан мебировардан, вақте ки иёша меқапид, ки ӯш бо ай пушти иш мехест ва ин рӯз шида наметонист. Дар Тоҷикистон ин рӯза оварда наметонистанд. Барои чи? Барое ки ҳамаш дар пушти якдигариш меистанд. Ҷанг ҷангай, гап нест. Ринг да даромадӣ, мезанӣ, камбудӣ шид, камбудида мезанӣ, ҳал мекунӣ камбудита, боис мегардӣ ку тоҷикистонӣ. Камбудит байни инсонит аст, аммо тра як мекунад тоҷикистонӣ, ватанат. Бояд дасти якдигар та биқапӣ. Агар қатъиу ту душмани ту ҳам боша, ҳам қарӯз ҷанг карда бошӣ, ӯ рӯзе ки дар сари ӯ проблема зад ку, ту бояд дар пушти ӯ рост бестӣ, барое ки ӯ ҳамватани ту аст. Та набояд ӯра партои ҷингили гуз бизанӣ, бигрезӣ, бигӯӣ ки хаяка пока ма зиндагим созай ку, чӣ кор мекунам, ҳамун фикри ҳамура карда биёмон, ма кайфи хидмат кунам, бигардам, пока кинҷора дорум, ҷав дорум, мечарам, нӯшокиём 100%-ай мегардам, проблема надорам, чӣ кор мекунам, май пушти хидмат проблема карда. Хоб, ӯ рафт, ӯро ҳамун слидаш хинак шид, соз шид ва навбати ташид. Бо итам хомӯш истодем, ӯтам гирифтан бурдан. Вақти Ғафорсидоя қабидан, Абдуҳалим Назарзодат хомӯш буд, дигарит хомӯш буден, нахестен, нагуфтен: иҷа биё, бача, кадом строй, кадом конститутсия, иҷа биё, ту худ тамоми конститутсияро таҷовуз кардести, ту бу сари моро конститутсия гуфтани, ту кадом қонун ваги нахрен сарш тевра дар бо ёрдам додан. Вақти Хуҷанда зада будан, Хуҷанда задан, худи нами гурӯҳҳои, бигем ки командирҳои, қомандонҳои ва армияи Ҳизби Наҳзати Ислом омада ба чӣ зада буд, ба Маҳмуд. Маҳмуд ку ҳама омаду рафт, оли худшам омада буд, наомада буд, номаълум. Хуҷанда худи инами Ҳизби Наҳзати Ислом рафта зада буд амро, основной гурӯҳи ҳамиё рафтан задан Маҳмуда. Баъд аз и баъди ҳизби халқи демократира военныйш омаду баъд очистка кард. Основной точкаи горячий даму задагӣ ҷода ҳамиё буданд, ҳамиё мезаданд. Иёрам ҳам хел карданд. Иёрам яташа вазифа додан, яташа бурдан, яташа вазифа додан, яташа бурдан. Комеш вазифа дошт, гуфт ки нав ма генерал шидам, нав ма вазир шидам, чӣ кор мекунам, озиам даҳан маҳӯй када, конфликт када, нав и ҳукумат мада бовар кадеста, ози мара вазир монд. Пока ту вазир бест, озирашта ура мо барем якҷоя кунем, баъди 5 сол 6 сол турам вазифата поён мекунем, баъд мебарем. Ва ира фикр накардан, ҳеҷ ка фикр накардан. Ҳама нафс да дода шид, нафс да фурӯхта шид, ҳай пишти нафс медавиданд. Ами нафс, нафс, нафс. Хонаш сӯза, мошин ҷип бигиранд, Тойота Ланд Крузер бигиранд, хона бисозанд, ҳаму гапҳо, ҳама одамо дастошон пеши бар боша. Ино ҳамида дода шидан, ҳамида дода шидану бигем ки ҳами полный роз ватана ридан. Ва аждаҳор чӣ кор кард? Ята ята саросима нашид, барое ки вақт аст, тӯли 30 сол то Рустам калон мешавад, то гуфти ҳамун гапо чӣ мешавад, ин вақт аст. То ин вақта мо ята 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 ёро тоза мекунем, саросима нашид. Инами хел ватана ай даст доден. Инсонҳое ки суратҳоро мебурорен, қаҳрамон мегӯен, бовар кунен, айб аст, чи аз ин тарафа, чи аз ӯ тарафа. Ҳамон инсонҳое ки шумо қаҳрамон мегӯен, ҳами қадар генерал доштен, ҳама авлодои ҳамун Саид Абдуллои Нурӣ буда, ҳамуро авлодоша ва ғайроша зиндон кардан, ҳамуро заҳр додан, киштан, дигар кардан. Шумо дум думи вазифа сарсон саргардон буден, ятад выступать накардем. Ай ки имрӯз мебуроен, қаҳрамон мегӯен, айб аст, айб. Ҳамун коре ки Сангак Сафара карда истодан, шарм ба мардуме ки Хатлон аст. Барои чи? Барое ки қаҳрамонаш дар кадом аҳволаи зиндагиш, авлодаш, фарзандош, ва имрӯз ӯро суратоша мебуронанд: қаҳрамони мо, е қаҳрамони мо, дилу ҷони мо, меҳрубони мо, ту намебудӣ, Тоҷикистон набуд, гуфта бардошта гаштан. Е шармандагӣ аст, реально як шармандагӣ аст. Ягон грамм ба бигем ки як инсони фикр мекардагида дуруст намегирифтаги чиз. Ҳамон чизе ки тарафи шумо ҳамон қадар Саид Абдуллои Нури авлодоша пешакӣ сир карден, Германия рафт, генерало хитон ятад выступать накарден, гап назаден, ҳуқуқи қаҳрамони хитона дифоъ карда натонистен. Имрӯз аки бигем ки бонус кор мекунед, ин чиз реально нодуруст аст. Ай нигоҳи ман реально нодуруст аст. Агар ки мадам ҳамин рӯз мешид, агар ҳамин аҳвол шававу авлодои ма, бигем фарзандои ма ёки хонагиҳои ма дар як азоби чӣ бошад, шумо сурати маро бигирем, пеши организатсияда и қаҳрамони ма ё дар Фейсбукҳо чоп кунен, айб аст, айб аст, шахсан айб аст. Ман ин чиза айб медонам, ки дар ҳолате ки шумо буд фурсат дифоъ кунед, агар ман бидонам ки ранги ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 шумо фурсат надоштен дифоъ карданда, ҳолатҳои шид, кушт, паронд, сир кард, зиндон кард, шумо дигар дар дохил қудрат, қувват, мисол, гурӯҳи 24 надошти чиза, қудрат, қувват дар дохил надошт, ки пишти якдигариш бихеза, выступать кунанда дар ҳолатҳои куштору зиндон кардан. Инора фаҳмида мешавад, ино навтаъсисанд, яъне ки ино ӯ шароита надоштанд. Не ки шуморо ку реально фаҳмида намешавад дигар, барое ки шумо биден, доштен, чи Эмомалӣ, чи Сангак Сафаров, чи гирдуванай, чи генералои фронти халқӣ, чи генералои ҳизби Наҳзати Ислом, шумо доштен яке 70%, яке 30% қудрат доштен, ки битонен ки выступать кунен, гап занен, норизоӣ кунен. Не ки шумо як рӯзе норизоӣ мекарден, дар пешотон як кусок ҳаме партоф, мегуфт: инаи вазифаро бигӣ. Шумо ай пишти вазифа саргардон будем. Ва тарафдорои генералое, бигем ки худи фронти халқиам ҳами хел буд, яташа мебардоштанд, ёро вазифа медоданд, ё ҳушшон дар вазифаҳошон буд, ин тарафа нигоҳ намекарданд дар пишшон, ки бес инаи братан маҳкам шид, инаи бародар маҳкам шид, мо як ҷо омадестем, мо дар як корабль будем, мо задем Тоҷикистон, дар ҷанг кардем, мо бародар киштем ай пишти, бигем ки давлат. Аммо имрӯз ҳамун бародари мо рафта истодааст, зиндон кардестанд, не за что. Иҷа дига дар ҳаракатҳои ҳизбу гурӯҳҳое ки ҳарди тараф, иҷа одами бегуноҳ нест, ки як каса бугӯи гунаҳгор асту дигараш бегуноҳ бошад. Иҷа дига ҳама саросар даст ба киштор, қатри миллат, хун дорад, даст ба наркотик бизнес доранд, дар ҳамаш даст ба киштор доранд, ҳамаш, яташ не, ҳамаш. Ӯ яташа бугӯй ки ту фалон ҷо додам кишта будӣ, бари зиндон кунӣ, айрӯи ахмақӣ аст ки Иёшам ҳамаш ку одам киштагӣ буданд. Барои ҳамо ин ҳами хел ватана нафс да фурӯхтем. Ҳар ди тараф. Чӣ тараф, чӣ тараф. Аввалан ки ман мегӯм ку реально агар хел бигирем, ташаккур барои шумо ки ҳамин ҷанг организовать кардед ва кӣ будани якдигарита нишон додем барои мардум. Метонистем ки шумо ҷанг накарда, мисол гирем, ватан аз ҳаяти Россия бирорем. Шумо реально намедонистем ки як тараф абсолютно мусулмониро намехост, проекти шумо доштем, ва як тарафи дигар мехостем ки ҳам проекти, мисол гирем, мусулмонӣ, ҳамун исломӣ, бигем, давраи пайғамбара дар Тоҷикистон барбигардонем. Бояд мардум гишна боша, ташна боша, ҳар чи боша набоша, не ки палож набоша, чорта занака якта мардак бигира, ягон гап чап надорад. Яъне ки ҳамин бигем ки старически, короче, ҳамин системара бояд меовардем дар онҷа. Ҳамин хеле ният доштем. Ва тарафи дигарит қабул надошт ин чиза. Не ки мешид ки муросо кунем. Не ки ба киштор, ба қатл, ба ҷанг якдигарита кофир гуфтану мо тира каҷ меандозем, худо мебара дар пешонӣ ё мезана гуфтагӣ, чизое ки шумо чӣ хеле қаҳрамон метрошем. Барои ҳамин ҳамватанои азиз, чи аз тарафдорои Сангак Сафаров, чи аз тарафдорои дигари дигарат, бигем, ҳамин кора накунед. Агар карданӣ бошем, ин шарму ҳаё ҳаст барои шуморо. Ман шахсан ҳамчун як фарзанди Хатлон, ҳамчун гӯем ки фарзанди Хатлон замин айвосе, барои мара нанг аст ҳамин чиз ки фарзанди Сангак Сафаров, агар ки ӯ қаҳрамони мо боша, ку қаҳрамони фарзанди Кулоб боша, агар ҳар як инсоне ки хече кулобӣ медона, ку имрӯз намемонад ки фарзанди Сангак Сафаров дар дохили зиндон бошад. Хоб, дар ҷавонӣ ошибка кард, 20 сол зиёд чӣ чинондагиен гудака. Бояд ку имрӯз митинг кунен, имрӯз биброен, имрӯз талаб кунен аз ин ҳукумат ку домод ша ва фарзанди ӯра аз зиндон бояд озод кунад. Агар ки шумо Сангака ҳамчун қаҳрамони хитон медонед, имрӯз бояд шумо бироен дар майдон талаб кунен ки давай нахӯрем фарзанди кира хати домодаш бигем озод карда шавад. Немедленно бояд озод карда шавад. Қаҳрамони шуморо фарзандош аст. Не за что пажизм гирифтагӣ аст. Марҳамат, агар ӯ ҳуррук, ӯ ғайрат, ӯ дух дошта бошен, агар Сангак Сафар ҳамчун қаҳрамони худ бидонед, марҳамат кунед, бибироен дар майдон ва фарзанди ӯро талаб кунед. Ман ҳамчун фарзанди Хатлон замин, ман ҳар рӯз ва имрӯзам аз ҳукумат талаб мекунам, хато кард, иштибоҳ кард, он хато иштибоҳро тамоми авлоди шабрӯз такрор карда истодааст. Имрӯз бигем немедленно фарзанди Сангак Сафаров ва бигем домоди ӯ ва аз зиндон озод карда шавад. Аз зиндон озод карда ва ба оилаи ӯ моҳона миқдори намедонам 2-3 ҳазор доллар маош ё ки 5 ҳазор доллар моҳона маош ҷидо карда шавад, барое ки ӯ инами хизмата кардагӣ аст. Фарз карда истодем, ҷидо кунед, битед, барое ки ӯ инсон ба гуфти шумо Тоҷикистонро аз гулӯҳи аждаҳорои хориҷӣ кашида берун кардагӣ аст. Яъне ҳамин қадар хизмат кардагӣ аст ки ба хизмати ӯ инсон имрӯз Тоҷикистон гуфтани номда шумо зиндагӣ доред. Пас қадр кунед ӯро ва фарзанди ӯро ҳам қадр кунед. Фарзанди қаҳрамонотона террорист набироред. Оташ қаҳрамон, бачаш террорист. Бигирен, озод кунед. Ва аз мардуми тамоми Кулоб, Хатлон, Советский, Восе, Фархор, Московский, Ховалинг, Муминобод, ҳаматон, Данғара ва бигем ки ҳамаи ҳамин минтақо, Қирған, инсонҳое ки агар Сангака барои хитон ҳамчун қаҳрамон ҳисоб мекунед, мешуморен, имрӯз вақте ҳамо аст ки шумо дифоъ кунед аз фарзанди ӯ, бироен дар майдон, талаб кунед, талаб кунед ки фарзанди ӯ озод шавад. Ҳеҷ набуданда ҳамо отаи ҳамура кардем ку дар интернетҳо партофтед ва монда ҳамин гапа бинависем ки фарзанди Сангак Сафаров қатъи домодаш аз зиндон озод шавад. Ҳамин талаба кунед, хотири қаҳрамониш, хотире ки ҳамин инсонро шумо қаҳрамон медонед. Ӯ худаш мурд, рафт, ки дига ӯро қаҳрамон гуфтану байрақ бардоштан не, насли ҳамуро эътироф кардан, эҳтиром кардан. Имрӯз бояд шумо ин кора бикунед. Агар ин кора накунед, мардак боред, дига қаҳрамони мо буд, яй Кӯлоб буд, и Хатлонӣ буд, дар ин гапотон дигар 0% баҳо аст, нол, нол дига. Барои чӣ? Барои ки шумо қаҳрамонтонро қадр намекунед. Ӯ сурати ӯро бардошта қадр кардан, фарзанди ӯро қадр кунед. Бибинед, ҳатто ки як саг, агар саги хуб боша, кӯшиш мекунанд, аз ӯ саг насл бигиранд ва насли ӯро тарбия кунанд. Шумо қаҳрамонтона чени як саг қадр намекунед, ки аз як қаҳрамони хуб насли ӯро тарбия карданда, насли ӯро, бигем, калон карданда. Баъзе инсонҳо пас аз ин маълум мешавад, ки саг аз қаҳрамонои мо болотар аст, ки як саги хуб, аз як саги хуб насл мегиранд, ки калон мекунанд, ки то ки нам бигем, ки як саги хуб мешавад, барое ки падараш хуб аст гуфта. Пас марҳамат, падараш ки барои шумо хуб буд, чаро фарзанди ӯро зиндон кард? Хулас калом, дӯстои азизам, саломат, сарбаланд, хонобод бошен. Сари гапи ман фикр кунен. Бигем, ки пока дар сари вазифа, мансаб бидагӣ бачаҳои Хатлон хусусан дода нашен ба Эмомалӣ Раҳмон, ки ям аз Хатлон аст, аз мо кулобиё сари қудрат даему, пока кулобиё ҳеч карда наметем. Ин чиз иштибоҳ аст. Иштибоҳтарин чиз неми чиз аст, ки мо кулобиё сари қудрат даем. Не, шумо кулобиёро дар сари қудрат ранги презерватив истифода бурда истодааст, ята ята нобуд карда. Қафотона нигоҳ кунед, чанд кулобӣ буд сари қудрат, ҳама нобуд шуд. Шуморо фанд карда истодааст, шуморо просто бозӣ даронда истодааст, ки гӯё ки шумо кулобиё сари қудрат даед. Ин чиз дурӯғтарин чиз аст, ки шумо дар сари ягон чи нестед, сари ягон чида нестед шумо. Фаҳмидед? Қудратам ҳамашам як оилада дахолат дорад. Шуморо просто дар гирди атрофаш байнами фантазия истифода бурда истодааст, ки мо кулобиё қудрат даем, мо кулобиё қудрата ҳеч карда наметем. Шуморо байнами фантазия ку тов додиста. Не ки қафотона нигоҳ кунед, ҳама ҳамун киштагиё, қатлшидагиё, дохили зиндон дан, ҳама ҳамун кулобиё, ҳамаш кулобиё. Ҳаморо нигоҳ кунед, як бор баъд хитон хонатонда бишинед, фикр кунед, ки чӣ ба и кулобия ёхи кулобӣ, ки қудрат ки дар дасти мо боша, нахуя и дар дарни зиндона отаи хизмат карда буд и ватан, вай пишти ҳами мо иновози ҳами ҷадаем, нахуя фарзанди дар дохили зиндона. Ҳамин як бор чиқар гуфти, ҳамун гапом чиқар чиқар фикр кунед, ку фоидатон мекунад. Худо нигаҳбон боша, саломат, сарбаланд, хонобод бошед ҳама вақт. Худо кунад, ҳеҷ вақт дасти шумо, дӯстои азизам, кам набошад ва сартон хам набошад. Марде ки дасташ кам аст, ӯ заиф аст, уже сараш хам мешавад, проблемаш дига чиз мешавад. Фикру назари шуморо зери коммент интизорам. Бо ягон масъала, ягон чиз боша, иншоалло, ки дар ӯ масъалам фикр назар ма мегӯм. Ва аз мардум дар охир гуфтанӣ ҳастам: як бор дига, мардуми Кулоб, майдон бироен, талаб кунен хотири озод кардани фарзанди Сангак Сафаров. Озодӣ ба фарзанди Сангак Сафаров.